Ассалому алайкум, бародарон, аҳли гурӯҳ ангур ва боғ. Мо ҳами як анҷир дорем. Анҷир як сол сармӯш дада буд. Мана ҳами тагиш буридагӣ будем. Савз шид биромад ҳамихе. Мана сеимсола анҷирай. Сеимсол анҷирай. Нигоҳ кунед чӣ хел духтагиае. Хеле ҳар як наводаш ҳамихе духтагиай. Ки мо фаҳми шивай надорем. Таҷриба мақсад кӯяк бо акаи Искандар бо бисёр ваянда мефаҳмидагӣ. Ҳами анҷир агар ягон хатогӣ дошта боша, ягон вай дошта боша, ба мо мефаҳмонда. Инами нигоҳ кунед чӣ хел гирифтагиа. Мана наводоша бинем чӣ хел гирифтагӣ. То манами нигоҳ кунед чӣ хел гирифтагӣ.